Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дӯстон дар ноҳияҳои поёнтаи ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Дар шаҳри Душанбе квартира ё ин ки дачаи фурӯшӣ доранд, мағозаи фурӯшӣ доранд дӯстон, дар номеро муроҷиат бикунем. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монед дӯстон, дар комментария хонаҳои мо ба айни ҳол дӯстон мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдаки Нефтяник, шоҳрои Калон, гӯшаи Деҳқон 1 километр роҳ то пеши ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. Аз ростакиаш дӯстон инҷо мактаб мешавад, 200-250 метр поёнтар мактаб мешавад. Мағоза пағоза ҳамаш дар он тараф ҳаст дӯстон. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин ноҳияи Рӯдаки Нефтяник тезгари боло меган ҳамин тарафа дӯстон. Медароем ба даруни хона, ҳоли маълумоти хонаро медиҳем дӯстон. То охирша тамошо кунед, номерои соҳиби мулк ҳам мемонем. Маълумоти пурраи хонаро бо соҳиби мулк медиҳам дӯстон. Об проблема нест дӯстон, 2 линия об аст, оби чашма, оби прамой, 5 дар хона, 9 сотиқ замин. Заминаш ҳамвор, дарахтҳои мевадиҳанда. хоб аз сайри роҳ сар мекунем дӯстон. Сайрода як ҷои аловхона аст дӯстон. оғил бигем, аловхона набудай, оғил будай дӯстон. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона. ин ҷо дӯстон кухни ба навор намегирем. ин ҷо як хонаи зал аст дӯстон, зали меҳмонхона 7 ба 3.5. хонора чизи чораша пани холӣ мекунам. заминаш ҳамвори хушрӯ, дарахтҳо гуфтем ки дарахтҳои мевадиҳанда бисёр аст. хоб дар ин ҷо як ҷои дидонхона, тапчан. меравем ба сӯи бино. якум хонаи залро дидем дӯстон, 4 дар хонаи дигар дар ана ҳамин бино ҷойгир аст. аз тарафи дасти рост мон дӯстон як ҷои душевой мешавад. як хона алоҳида дар он тараф, 3 дар хонаи дигар дар ана ҳамин дар ҷойгир аст дӯстон. якум хона аз тарафи дасти рост 6 ба 3.5 аст дӯстон, ба навор намегирем. ду хонае ки дигаре ки мебинем 4 ба 3.5. таги ин подвал аст дӯстон, таги калидор. хонаи дигараш 4 ба 3.5. як дарбича аз тарафи пушт дорад. хонаро рангбор кардагӣ. роҳ ба криша дорад аз ин тараф дӯстон. хонаи дигар 6 ба 3.5 алоҳида. камтарак абояш кор дорад, аммо хонаи калони соз аст.
хуб дӯстон, полни хонаро ба навор гирифтем. Як бор дигар гап мезанем ки якум хона 6 ба 3.5 дар ин ҷо, дуюмги хона 6 ба 3.5 дар он тараф ба навор нагирифтем дӯстон. ду хонаи мобайне ки дидем 4 ба 3.5 аст дӯстон. Як хонаи зали калоне ки дар он ҷо ба навор гирифтем 7 ба 3.5, обши 5 дар хона, 9 сотиқ замин, ноҳияи рӯдаки, нефтяник, тезгари боло. 1 километр аз шоҳрои калон дӯстон то дари хона, гӯшаи деҳқон аст дӯстон, дар сари роҳ 1 километр то дари хона. Об, ду линия об аст, камбудӣ ба об нест. Заминаш ҳамвор, метавонед алоҳида хона кунед дӯстон, ё ки ягон тарафи дигар. дарахтҳои мевадиҳанда, агарот, ҳамаш қоидави аст дӯстон. хуб дӯстон, нархи хона $63000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 985 04 56 53. дар ан ҳамин номер занг мезанед дӯстон, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хуб, раҳмати калон барои диққат. Дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат мекунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.